ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардан пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp, имо экранмуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аз куҷо хона рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, ноҳияи Рӯдаки дӯстони азиз, территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониён, шаҳри Левакан дӯстони азиз, территорияи Ваҳдат, Ҳисор дӯстони азиз, территорияи Кӯлоб. Хоб обшим аз шаҳр ноҳияи Тоҷикистон ҳастад, ки нархҳои арзон кати мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзонам нархҳои тайёр кати, нархи хонаи арзон тайёр хона 55,000 сомон, 75,000 сомон, 85,000 сомон хеле хонаҳо ва айда болотарш ҳам ҳастад дӯстони азиз. Обшим вариантҳо бениҳоят бисёранд. Агар дӯстони азиз кадомто ки дар навор наёфтем хонаи маъқул, дар комментария нависем, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Ва курси имрӯза бошад 115 сомону 50 дирам. мо навори имзара тамошо сар мекунем то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. аз светофори Гипразия мегӯяд 1 километр мегӯяд поён. 2 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки об свет ҳаст. гирди хона маҳкам ремонтшам мақсад ки на замонавӣ, на соз миёна дӯстон барои зиндагӣ мешавад. хоб даруни хона дӯстони азиз кондитсионер дорад дӯстони азиз, мактаб наздик аст, бо мактаби се этажа кардесиян, масҷид мегӯяд 200 метр аст, мағоза дӯстони азиз ҳаст, хай ҷои обудия мегӯяд соҳибшон. хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 500,000 сомон, ки боз мегӯяд муомила мекунад. ин территория мегӯяд худошам хел чиёш қимат аст, замин хонаш қимат аст. нархи хона 500,000 сомон аст, боз муомила дорад. 4 дар хонаи калон қати, ошхона баняш қати ва 2 сотиқ дига замин, боз пеши хона навеса, хеле ҷои мошинмониам доранд. давроза часпондагӣ хона ҳамаш тайёр. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, ахираш 12 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои расӣ, ахираш 73, инаш да WhatsApp доранд. оида ин хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдтӣ хоҳем фаҳмидан барои шумо, маромад дар рақамҳошон занг занем, ба шумо фаҳмода метавонем ва арзонам дӯстони азиз мекунанд. хоб шумо дам агар ягон хонаи фурӯшӣ бошад, ягон замин, квартира хоҳем, ки дар реклама мондан, маромад дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунем, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем, ки лайкотон назанем, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Тубек, пушти заправкаи фурӯшидан бо тарзи мисол, ки роҳша ҳамаша дар навор нишон додагӣ аст. метавонед ки боз аямиҷа тамошо кунед, баъд рафта бинед. обшин Душанбе дохил мешавад, ки ноҳияи Рӯдаки аст, деҳаи Тубек, пушти заправкаи лаби роҳда наздик аст, тақрибан як 200 метр аст, ҳамин хел наздик аст. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки обшим 6 дар хона дорад. 6 дар хона бо ғишти пухта дӯстони азиз. мақсад ки агар хоҳем болоша пӯшонда метавонем, бо дар ҳамин нархи гуфтагишон срочна мегӯяд сумма кор аст. агар ягон квартирам боша болои сумма метавонем, ки вариант пешкаш кунед. хона сохтмонаш нопурра дӯстони азиз, айни ҳол мақсад сохтмонаш нопурра аст. нарша 280,000 сомон гуфтесиянд, боз мақсад ки ягон сум муомила мекунем, бо пӯшонда метавонем. 280,000 сомон аст, срочна. ва духонага дӯстони азиз алиш мешавад. метавонем ки вариант пешкаш кунед аз Душанбе. прамои рақамҳои расия рақамҳошон кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. нархи хонаро ман чӣ хеле гуфтум 280,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад, срочна. маромад метавонем ки дар ҳамин рақамҳошон занг занем, бо ҳамаша фаҳмида гирем, бо дар ҳамин нарх касе ки мегӯяд срочна мехарам, мегӯяд болошам мепӯшонем. маромад дӯстони азиз, хонаи арзон, лаби родсунат, пушти заправкаи Фирӯз. метавонем рақамҳода занг занем, маълумотша гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Уртабыз, ҷамоати Шарора дӯстони маҳаллаи Уртабыз, ҷамоати Шарора дӯстони азиз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 6 дар хона дорад мегӯяд дӯстони азиз, 3 дар хонаш мегӯяд коробка, 3 дар дига хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ дӯстони азиз. наздикиш дар мегӯяд мактаб, масҷид мегӯяд ҳаст, об свет дорад, документош мегӯяд 100%.
хона мегӯяд дастурошона фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. Шаҳри Исо дӯстони азиз дар маҳаллаи Ултабуз ҷамоати Шарора 230 000 боз мақсад ки муомила дорад. оидам хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани шумо марамат шумо занг занем, ба шумо маша фаҳмода метавам ва арзона мекунам. шахсоне ки хонаи фурӯшӣ доред, ё ки замин, квартира, мошин, ягон техника, аппарат хоҳем ки реклама монда, марамат дар рақамҳои 885 12 25 дар боло буда роӣ кунем, мо реклама мекунем. хоҳиш лайка фаромӯш накунед, аввал то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Тангаӣ. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки гирдаш маҳкам аст, об сфед дорад, ремонт кардагӣ дӯстони азиз, ошхона, баня, кухни, каледа дӯстони азиз дорад. хона мегӯяд дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. дар наздикиш мактаб, мағоза чи аст бо хутор аниқ кардам мегирем. хонаҳо ремонт дорад. нашам нархи қимат нест. шаҳри Ваҳдат деҳаи Тангаӣ ҳамагӣ 200 000 сомон аст, боз мақсад ки хатиқичон муомила мекунем. прамои рақамҳои мегафони ҳисобишона мақсад ки занг занем маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, шахсоне ки намедонам мисол чӣ хел хонашона дар фурӯш монанд ё ки заминшона, квартира ки мошин, мо ба шумо кӯмак мекунем. метавонем ки сурат маълумотша дар рақамҳои 885 12 25 роӣ кунем. мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Facebook дар ҳамаш реклама мекунем. ва шахсоне ки агар наёфтем хонаи маъқули дар ҳамин навори мо, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин ё квартира лозим аст, танҳо дар комментария нависед, мо мехонем баъд дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. шумо дастгирӣ кунед, лайкотона фаромӯш накунед, аввал то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар Калсавои дӯстони азиз, Мардон, поёни коллеҷи информатика. духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад ки доми 4 ошона аст ки дар чорумаш қарор дорад 40 квадрати метр. ремонтош ремонтҳои замонавӣ баъда ремонт мегӯяд, оли баъда ремонт кардагӣ, ҳоли ҳеҷ кази накардагӣ нест. об свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дар наво чизеро дидестен, ҳамаш мегӯяд падарка, яъне ки чизое ки дидестен ҳамаш падарка аст. хона ҷои беҳтарин, ремонтош нав баъда ремонт ҳеҷ кази накардагӣ нест. дастирошона мегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 390 000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. 390 муомила савдош мегӯяд дар назди квартира. оидам квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани худатон, метавонед ки дар рақамҳои поёнбуда ахираш 52 занг занед, маълумотои пурраша гирем. инам хел. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки навора дар рафиқотон падесаш кунен ва фикрӯхтон дар комментария нависед. мо фақат барои шумо образ метавонем ки шутобе ки шумо фаҳмед. барои камтарак видео дарозтарак меша, мо шутоби образ метавонем ки ҳамин маълумоти хондаро шумо фаҳмед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар тарафҳои аэропорт, яъне ки Питовник мегӯянд, дайраҷо боло аст. Питовник тарафи аэропорт. хона дар ҳам тарафдора. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз ки об свет дорад. хай хонаро бухтон маълумотша мепурсен. нархаш мега 240 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила дорад. хонаҳо хай тайёр будиам 240 000 аст, муомила додона сураташ буда. дай аэропорт Питовник да. маълумотҳои пурра ва аниқтари пурраша аз рақамҳои поёнбуда 0474 марама занг занед гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, яъне квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гравзавод, Гулбута, Дуда, доми 11 дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад 42 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз, термос дорад. духонага дӯстони азиз, квартира дӯстони азиз чорум этажда аст. хоб дом дӯстони азиз чӣ хел дестен 4 этажа намедонам хеле. орионтои Фирдавсӣ, Гравзавод, кӯчаи Гулбута. дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 315 000 сомон ки боз квартира мегӯяд барои харидори конкретна муомила дорад. 315 боз муомила дорад. марамат шахсоне ки мехарен, ягон савол дорен оиди ҳамин квартира, дар рақамҳои поёнбуда 7170 занг занед. лайк занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар назди гимназияи Аминҷон дӯстон аст, пеши Садиқ мактаб ҳамаш дар пешаш. духонага квартира аст ки дар нуҳум ошона қарор дорад 47 квадрати метр.
боб се таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис кондитсионер дуратсона квартира мегӯяд бо тамоми чизи чорааш мегӯяд фурӯхта мешавад телевизор стирали машина халадилник аст глемпле ҳамааш қатиш мегӯяд места нархи квартира 328 000 сомон мондиянд ки бо ҳамин нарха мегӯяд муомила мекунед 328 нархи квартира 47 квадрат дар нуҳмошина боз муомила дорад шахсоне ки дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз шаҳри бухтар квартира монем барои шумо ҳам квартира вариант шидак мо ба шумо пешкаш кардем агар ки ҳамин вариант ба шумо ки маъқул набошад метавонед ки бо вариантҳои ояндара ждат кунед ба хотири меҳнатҳои мо фақат дӯстони азиз агар такрор нашавад узри зиёд хоҳиш мекунем ки лайка занед ва фикри худтон дар комментария нависед аз куҷое ки мисол хона замин квартира дар кор ҳастаем нависед мо албатта ки гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳре ки леваканаки сарбанди пешина 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки ду хонача кардагиаги ду хонаи хеле болова дӯстони азиз хоб хона коробка аст нархаш мегӯяд ҳамагӣ 85 000 сомон аст хона дӯстони азиз дуэтажа аст ҳуҷҷат мега дорад шаҳри левакан деҳаи истиқлол дӯстони азиз 6 сотиқ замин аст ду хонага дӯстони ду хона аст ва хона душона аст бо бараш кухня байна чиз кардага хона коробка нарша ҳамин хел соҳибуш 85 та мондиам марамат шахсоне ки мехарӣ хайна рақамош аст тисел занг зани маълумот гирӣ и ай районаш ки дуронтара тарафи теппошта бо метавонем маълумоти пураша гирем мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рудаки Ленинский район 5 микрорайон дӯстони азиз се хонага квартира аст ки дар сеюм мушона қарор дорад 60 квадрати метр боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дар пеш хона мегӯяд сета мактаб садик дӯстони азиз мағозаҳо аптека поликлиника амонатбонк дӯстони азиз ҳамаи чиҳои лозим мегӯяд дар пешаи доми панҷошона аст дар сеюмаш қарор дорад ремонтош мегӯяд замонави дӯстони азиз боз мақсад ки хитон бо мепурсед нархи квартира дӯстони азиз 400 000 сомон мондиянд бо хақиқати хичон гап мезанем ва ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҷош ҷои беҳтарина яъне ки райони Рудаки да ҳамаш адели ошхона баня балкон ҳамаш адели ва ремонтҳои замонавӣ чӣ хеле ки дар навор дистем ин ҳамин рақамҳои мегафони исоишина мақсад ки метавонед ки маълумота гирен дар имзо навори мо дӯстон азиз ҳамин қадр вариантҳо пешкаш кардан ки мо ба шумо видео кардем бо метавонед ки дар комментария нависед фикри худтон ки чӣ хел хона ба шумо лозим аст мо пешкаш мекунем ин буд навори имзои мо то видео